6 ноябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади иштирок дар конфронси 27-уми ҷонибҳои конвенсияи қолабии созмони милали муттаҳид оид ба тағйирёбии иқлим вориди шаҳри шармушайхи ҷумҳурии арабии миср шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии шармушайх президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро намояндагони воломақоми ҷумҳурии арабии миср истиқбол гирифтанд. 6 ноябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри шармушайхи ҷумҳурии арабии миср дар ҳошияи иҷлоси 27-уми конфронси ҷонибҳои конвенсияи қолабии созмони милали муттаҳид оид ба тағйирёбии иқлим бо президенти гурӯҳи бонки исломии рушд муҳаммад сулаймон алҷоссер мулоқот карданд. дар вохӯри масоили ҳамкории тоҷикистон бо бонки исломии рушд мавриди муҳокима қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз сатҳи ҳамкории судманд бо бонки исломии рушд изҳори қаноатмандӣ карда саҳми бонкро дар татбиқи лоиҳаҳое ки ба рушди иҷтимоию иқтисодии тоҷикистон равона шудааст баланд арзёбӣ намуданд. ҷонибҳо дар вохӯрӣ рафти татбиқи силсилаи лоиҳаҳои муҳим дар соҳаҳои маориф, тандурустӣ, энергетика, нақлиёт, обёрӣ ва дигар бахшҳои афзалиятноки иҷтимоию иқтисодии тоҷикистонро баррасӣ карданд. зимни суҳбат идомаи раванди маблағгузории лоиҳаҳои афзалиятнок дар тоҷикистон ва таҳияву татбиқи стратегияи шарикии байни тоҷикистон ва бонки исломии рушд зарур шумурда шуд. дар рафти мулоқот ҷонибҳо ҳамчунин оид ба ҳамкории муштарак дар самти пешгирӣ ва коҳиш додани таъсири тағйирёбии иқлим, офатҳои табиӣ, зарурати маблағгузории чорабиниҳои барқарорсозӣ пас аз буҳрони пандемия ва дигар омилҳои беруна ба иқтисоди кишвари мо табодули афкор анҷом доданд. маблағгузорӣ барои рушди инфрасохтор, ҳамкорӣ дар соҳаи энергетика ва истифодаи захираҳои гидроэнергетикии тоҷикистон аз имкониятҳои дигари таҳкими робитаҳои дуҷониба номида шуд. дар охири суҳбат президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз президенти гурӯҳи бонки исломии рушд даъват ба амал оварданд ки дар вақти барояшон муносиб ба тоҷикистон ташриф оранд. 6 ноябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри шармушайхи ҷумҳурии арабии миср дар ҳошияи иҷлоси 27-уми конфронси ҷонибҳои конвенсияи қолабии созмони милали муттаҳид оид ба тағйирёбии иқлим роҳбари ширкати мисрии элсеведи электрик аҳмад алсувейдиро ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот масоили ба роҳ мондани ҳамкории судманди тоҷикистон ва ширкати мисрии элсеведи электрик баррасӣ гардид. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон вохӯрии имрӯзаро имкони хуби баррасии дарёфти роҳҳои ҳамкории судманд маънӣ дод карданд. таъкид гардид ки дар тоҷикистон фазои мусоид ва имкониятҳои фарохи сармоягузорӣ мавҷуд буда минтақаҳои озоди иқтисодӣ фаъолияти босамар доранд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи ислоҳоти соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва барномаву стратегияҳои давлатӣ барои рушди соҳибкорӣ, ҷалби сармояи хориҷӣ, таъсиси ширкатҳои муштарак ва дастгирии соҳибкории хурдумиёна тадбирҳои созандаро амалӣ мекунад. аз ҷониби роҳбарияти ширкат дар ҳамкорӣ бо вазорати саноат ва технологияҳои нав ва вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии тоҷикистон аллакай дӯр ба сохтмони як корхонаи нави трансформаторҳо дар шаҳри бохтар, як нерӯгоҳи обии барқӣ ва корхонаҳои истеҳсоли кабелҳо ва дигар техникаву таҷҳизот дар соҳаҳои энергетикаи барқӣ ва алоқа, ҳамкорӣ дар татбиқи лоиҳаҳои гуногуни истеҳсолӣ, зербиноӣ ва тиҷоратӣ дар соҳаҳои саноат, энергетика, алоқа, обёрӣ, кишоварзӣ ва технологияҳои сабз ба мувофиқаҳои пешакӣ расиданд. зимни суҳбат иттилоъ дода шуд ки элсеведи электрик аз ширкатҳои калонтарин ва пешқадами минтақа ва ҷаҳон доир ба истеҳсоли техникаву таҷҳизоти муосири соҳаҳои энергетика, алоқа, обёрӣ, кишоварзӣ, рақамисозии идораю истеҳсолот ва ғайра мебошад. дар зиёда аз 50 кишвар корхонаҳои саноатӣ дорад ва гардиши молиявиаш $6 миллиард америкоӣ аст. ширкат дар татбиқи лоиҳаҳои инфрасохторӣ дар соҳаҳои гуногун ба мисли сохтмони шаҳрҳои ҳушманд, нерӯгоҳои барқи обӣ, ҳароратӣ, офтобӣ ва бодӣ, роҳҳои оҳан, минтақаҳои истеҳсолӣ ва паркҳои логистикӣ, инчунин дар истеҳсол, интиқол ва тақсимоти нерӯи барқ таҷрибаи фаровон дорад.
أنا أحمد سويدي رئيس التنفيذي إلى بسیار سعادتمند هستم، شرفمند هستم که با اداره طرف پرزیدنت جمهوری تاجیکستان مشرف شدم و صحبت خوب داشتم و از جناب عالی اظهار داشتم که تاجیکستان آماده است برای قبول و دعوت و همکاری با این شرکت معتبر و صحبت خیلی خوب شد در موضوع همکاری در ساحه هیدروانرژتیک، در ساحه استحصال، تقسیمات، انتقال نیروی برق و کم کردن تلفات نیروی برق در ساحه صنعت، کشاورزی، آبیاری و بسیار دیگر ساحه و هر ساحه‌ای که تاجیکستان آماده است و خواهش دارد ما هم آماده هستیم که ثمرناک همکاری کنیم. ششم نوامبر اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهر شرم الشیخ جمهوری عربی مصر در حاشیه اجلاس 27 کنفرانس جانب‌های کنونسیون قالبی سازمان ملل متحد اوید به تغییریابی اقلیم با دیرکتور اداره خزینه بین المللی اسعار خانم کریستالینا گیورگیوا ملاقات کردند. در رفت صحبت مسائل همکاری تاجیکستان و خزینه بین المللی اسعار مورد بررسی قرار داده شد. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان در آغاز ملاقات سهم خزینه را در رشد استوار اجتماعی و اقتصادی کشورمان تاکید نموده نتیجه های واخوری امروزه را از لحاظ بررسی حالت کنونی و دورنمای همکاری تاجیکستان و خزینه بین المللی اسعار مهم ارزیابی کردند. تاکید گردید که تاجیکستان با واردشوی به عضویت خزینه بین المللی اسعار سال 1993 از کمک‌های آن در پیشبرد اصلاحات اقتصادی، نگهداری ثبات مکر اقتصادی، دستگیری توازن پرداخت، تامین استواری ذخیره‌های بین‌المللی و بالابرداشتن سطح زندگی اهالی از جمله دوره پاندمی کرونا ویروس بهره‌مند گردیده است. جانب‌ها ضمن ملاقات اوید به همتای گوناگون همکاری از جمله در حل مشکلات تأثیر منفی تغییریابی اقلیم بر رشد استوار، دریافت راه‌های حل همگرایانه مسائل آب و اقلیم و دیگر موضوعات مبرم روز تبادل اندیشه کردند. تحکیم همکاری‌های منبعث تاجیکستان را با خزینه بین‌المللی اسعار برای تاجیکستان برای عملی‌سازی منبعث اصلاحات اقتصادی و رشد بامرام کشور ضرور دانستند. در آخر ملاقات سرور دولت محترم امامعلی رحمان از دیرکتور اداره خزینه بین‌المللی اسعار دعوت به عمل آوردند که در وقتی برایشان مناسب به تاجیکستان تشریف آورند. Экономическое развитие Таджикистана и перспективы на будущем в условиях сложной экономической обстановки в мире. Я благодарна президентам для того, что он детально пробрифировал меня и моим коллегам о того, как Таджикистан смотрит на своим развитием, особенно в области производства электроэнергии. Мы говорили о влиянии климатических изменений над Таджикистаном, особенно ледники, которые не только важны для страны, они важны для Центральной Азии и для мира. Наша оценка состоится в том, что макроэкономическая стабильность Таджикистана помогает для того, чтобы пройти период геополитических напряжений и сложностей в обстановке региона и мира. Во-вторых, то, что мы, как организация, посвящена макроэкономической и финансовой стабильности, в состоянии поддерживать политики и кадровое развитие Таджикистана. И, во-третьих, возможности на будущем поддерживать по пути программы Международного валютного фонда экономическая стабильность страны и доверие инвесторов о том, что эта стабильность гарантированная на основе хорошей экономической политики.